сахттар кардани ҷазо барои афроде ки дар озору азияти ҷинсии ноболиғон даст доранд аз мавзӯъҳои муҳиму сербаҳс дар нишасти хабарии ваколадор оид ба ҳуқуқи кӯдак буд. Аз ҷумла қазияи духтари 12-сола дар шаҳри Ҳисор зиёд баҳс шуд. ин ноболиғ соли гузашта аз сӯи яке аз хешовандонаш таҷовуз шуда баъдан тифл ба дунё овард. Аммо ин мавзӯъ замоне мавриди интиқоди тунди ҷомеаи маданӣ қарор гирифт ки таҷовузгар бар асоси қонуни авф аз толори додгоҳ озод шуд. омбудсмени кӯдак гуфт агарчи то ҳанӯз мустақиман худаш аз ҳоли ин ноболиғ хабар нагирифтааст, аммо мавзӯи бадрафтории ҷинсӣ бо ноболиғон ҳамеша зери назари онҳо ҳаст. вале ӯ таъкид кард ки набояд ҷомеа низ бетараф бошад. нисбати кӯдаки 3 сола як гӯем авбош ҳамин гуна кирдорро раво дидааст. кани падару модари он кӯдаке ки 3 сола дар кӯча будаасту як авбош аз ин истифода бурда нисбати кӯдак ҳамин гуна рафторро яъне раво дидааст. раҷаб моҳ ҳабибуллозода дар идома ба пурсиши хабарнигорон ки оё пешниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар мавриди сахттар кардани ҷазо аз ҷумла ахта кардани афроди таҷовузгар имкон дорад чунин посух гуфт. ин масъала ҳам аз ҷониби гурӯҳи корӣ ин масъала ҳам имконияти яъне татбиқи ин гуна чораҳо ҳам масъалагузорӣ шуд. лекин то чӣ андоза ин қабул мешавад намешавад, албатта мо дар як ҷомеаи гӯем вай қарор дорем. барои ҳамин ҳам ин масъалаҳоя ҳозир ман ба шумо баҳо дода наметавонам ва бояд ки мутахассисон ин масъаларо баррасӣ кунанду ба як хулоса биёянд. моҳи пеш як гурӯҳ аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии тоҷикистон аз раиси ҷумҳур ва раҳбарони ду палатаи парлумон талаб карданд ҷазоро барои бадахлоқӣ нисбат ба ноболиғон сахттар кунанд. дар зери ин муроҷиатнома 54 созмону шахсони алоҳида имзо гузоштанд. ин баҳсу баррасиҳо дар ҳолест ки моҳҳои ахир чанд ҳодисаи таҷовуз ба номус ва бадахлоқӣ нисбат ба хурдсолон дар тоҷикистон расонаӣ шуд. аз ҷумла ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон гуфт дар як соли охир ин ниҳод 10 ҳолати бадрафтории ҷинсӣ бо ноболиғонро сабт кардааст.